Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехаред. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки дар видеои пештара менавистем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем, шумода маълумот расонем. Ва пеш ай видеоро тамошо кардан 1 дақиқа стоп кунед, подписатся, лайка биҷиқем, мода беҳад дастгирӣ хуб мешавад ки ай ҳаматон миннатдор мешем. Ва як чиз дигара расонданӣ будем ки нархҳои билетҳои моҳи декабр беҳад қимат шидистай. Ҳатто бигем срочни данем барои пага, барои ҳамин рӯз 26, 28 ҳамин нархҳо Москва душанбе клуба ҳамин нархҳо шидагиай. Ва мехонем комментариҳоро. Ака штрафа тоза карда мешавад. Дар ҳолате ки шуморо қапан штраф кунанд, 10 рӯз муҳлат дорем ки ариза нависем, ё ки нафаҳмидам ягон юрист қатӣ ариза нависем ки штрафтона аннулировать кунанд. Агар ки бигем ки накардем, 2 моҳ муҳлат дорем ки штрафа супорем. Агар ки насупорем муҳлати 2 моҳда бо як штрафи дига оформид мешавад, 2 та штраф кишид, мумкин аст депортатсия кунанд. Хоб. Ассалому алайкум. Ака дар регистратсия Москва мекунен? Бародарҷонум, худмон намекунем, вале метавонед ки дар ватсапмон пурсе ҳастанд одамои надёжне ки иншаллоҳ мекунанд, метавонанд. Ассалому алайкум бародар, ҳамира ҷавоб медоде? Дар Москва фарзанддор шудам, 1 моҳа шавад, метавонам Тоҷикистон рафта аз аэропорт мемонам кӯдаки 1 моҳара? Бале бародарҷонум, вале барои рафтан агар гражданин Россия боша, бигем загранпаспорт, гражданин Тоҷикистон боша загранпаспорт ё ки возвращение. Метриска кати фақат внутренний парвоз карда мешавад. Заграница бигем загранпаспорт ё ки возвращение мегирад агар гражданин Тоҷикистон боша. Хоб. Салом ака, ҳами телевизорро ручной мемонанд бигирӣ? Не бародарҷонум, багаж намешавад. Мақсад ки телевизорам калонай дар ӯ оҳане ки ручной да чанд видеом да нишон додагим ки бояд дар ҳаваи ҷо шавад, ҷо намешавад, намемонам. Вале багаж да мақсад ташвиш нашавем ки мешикана ё ки дигараш. Мақсад багажҳое ки сахта аделна рӯй мекунанд, вале шиша ё ки чиёе ки мақсад мешикана, нигабарид яъне ки аделна шикастабор ҳамихе ҷо дора ки мақсад эҳтиёт карда мебаранша бе ташвиш. Салому алайкум ака, ма электронни билет гирифтам, килои багаж нест. Хоб, дар бораи багажҳо маълумот метем ки кадом компания чанд кило мумкин аст, барое ки бисёри билетҳода нависта намешавад. Somon Air бигем 20 кило багаж, 7 кило ручной, 1 кило ҳам ки зиёд шавад, сари 1 кило пул меспорем, ё ки 5 кило ҳам бошад, сари 5 кило. Компанияи Ютер ки ай Внуково Душанбе парвоз мекунад, бигем 20 кило багаж мумкин аст, 5 кило ручной, 1 кило ҳам зиёд шавад, пули я багажам меспорем, ручной ҳам 1 кило зиёд шавад, пули я ручнои дигарам меспорем. Урал компания боша 23 кило багаж, 10 кило ручной, ирам бигем ки зиёд шавад, кило ҳисоб намекунам, 1 кило ҳам кишид, я багаж ҳисоб мекунам. Мақсад агар 1 кило 2 кило ки зиёд боша, хубтараш ки 2 багаж кунем, ҳамон пула меспорем мегем да. Хоб. Салом бародар, савол чунин: агар ITJ биёй дар аэропорт гости бугӯй, нек кор бурой кор да биқапа милиса, чӣ гап мешавад? Дар ҳолате ки гости боша, бигем регистратсия дорем ё ки надорем, ё ки патент надорем, 5000 штраф видваренӣ. Тамом. Салому алайкум ака, нав патент гирифтам, мешавад 3 моҳ сумша период супорум, Тоҷикистон бирам биём, месӯза патент ё ки не? Ва алайкум салом бародарҷон, не патент намесӯза, вале рафтен омаден регистратсия намекунем ва бе ташвиш бо кор кардан мегирем. Хоб, ҳамиқа савол, боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед, сарбаланд, хонаобод боше. Ай ҳаматон миннатдорум. Раҳмат.